لما تحرم شيئا قل يا ربي يا مغني، ينسيك لا تتذكر، سلام على من يشكر. ассалому алайкум тамошобинони азиз, умедворам ҳамагитон хуб ҳастед. хуби шумо орзуи ҳамешагии ман аст. влоги имрӯзамон аз тайёр кардани орзуқ сар мекунем. дирӯз бошад тайёрӣ барои ида дидистем. намхе орзуқа машҳуридум ози мухбар мекунему, баъдан дугим намхел карда мебирем, дар руған мемонем, пухта мегирем шон. тамошобинони азиз, влога то охиша тамошо кунед, дастгирия фаромӯш накунед. касоне ки обуна шудагӣ неста, яъне ки подписатсия кардагӣ неста, подписатсия кунед, лайк комментария монед ва аз влогои мо шумо якон шуда бохабар шавед. влога то охиша тамошо кунед. влоги беҳтарина, бовар дорам ки ба шумо писанд меояд. влоги идона чӣ хӯрок тайёр кардем, чӣ хел дастархон кардем, ҳамхел влог мешад. чанд капур будем, ида чанд си гузаштан шад, барои ҳавай успе накардумонум наомондум. салом подписчико, ман намхел камтарак тайёрӣ дидум барои иди қурбона, барои пагара. намхел камтарак пухтупаз кардем будем, намхел мадан чизоина, чизои одияк тайёр кардем, нон бигем, калча, орзуқ, баъдан намхел торти майдаак тайёр кардум, рагали, баъдан як намуд балақ тайёр шаги пудинаю, хе зелен қатида, баъдан хе пирожнико тайёр кардем, ҳар намуд. иди қурбон ба ҳамагитон муборак бошад, ҳамватанони азиз. худо кунад ки то иди то солҳои дигара ҳамаги мо шуморо расонад. идитон бори дигар муборак бошад. ёни азиз, ман намхе када дастархони идира сос кардам, намхе камтар фасонӣ кардем дастархона. ман ростша бугум вақт набуд ки вақти чизоро ки мепазум бугум чӣ дохтум, чӣ надохтум дуруни ами пазумда. хай орзуқа чӣ дохтем, об, намак, камтар руған, дигар ҳечи. рагалник да буша як дона тухм андохтум, ду қошуқ сметана, орд, камтар разрихи тел, дигар ҳечи иштам. анаи пирог да и ҳамаш як вая, як хамирай бигем. дуруни да 3 дона тухм, сметана, як бакал шакар, разрихи тел, баъд руғане ки хӯрок тайёр мекунем, айваям камтар. ҳамашона аралаш карда духовкада мондем. хай баъданам хел карда ҳар намуд ороиш додем. агар не як хамирай, як ваяй бигем, як пирокай бигем, ҳар намудш кардем. пироки ранги бисквит. и тортай бигем, тортам ҳама ами чизои хамири пирок қати тайёр шудаги иран. хай кулчамон об, намак, руған, шир, ҳами хай кулчаро ҳама медона. иҷа хай камтар моҳӣ бирон кардем. анаи боша и ранги бигем чӯбурек барину, неким дар руған вай кардем, пухтемша чӯбуреки майда ба зелен тайёр шудаги. дурушта пудина дора, райҳон, укроп, гашнич, ҳама ҳамихал чизо. вақти тайёр карданда натонистам шумода гуфта, барои ҳамин тамошобинони азиз ози ҳамаша гуфтаистам ки ман ба чӣ тайёр кардам, ёра чӣ маҳсулоту дохтам. намхе инаи райҳоно боша қати пудина, ами агаротай бигем балконда коридагӣ будум ку даяхе видео мондагим да балкон агарот кардагим гуфта. авайё намхе да вай кардем дастархон иди марҳамат кунед, гардак биёи хона. идои ҳаматон муборак бошад. ҳамтарам дастархони хокисрона ҳечка хай намеояд, намедонам о чанд қайду дарон бояд биёян ҳеварам қати. ака нигоҳ доремшон. ҳози хомшурбо дохтагим, хомшурбо тайёр нашуда. одинав бигем ҷӯш дестаи гӯштош, пазан қати савзи нахтош, баъдан бо мондаги маҳсулотҳоро меандозем. хеле влог кашид бигем барои шумо ҳаме тайёр кардам. дӯстони азиз ки бибинед чӣ хема тайёрӣ дидам. иди Москва хай ҳамихе меша, камтар дастархонча када шидем. худмони ҷо ид нарафтем, сари кор рафтам, ай кор омада ба дастархоноро сос кардам. 2 соати наҳа коро мабуд кардам, баъд омадам бо кори хона бигем. ин чизои идира дастархонои идира сос кардему. хе мондем ҳамаша. тамошобинони азиз, гардак биёнина. گردک استک ما میرسیم بودک اینم خیلی گردک هست خانه کسی مهمانی اومد بودک ده این گردکی اومد ما تحرم شيئا قل يا ربي يا
هدیه رب تبارک بر شما، عید فطر آمد مبارک بر شما. مظهر توحید و ایمان آمده، مؤمنان را عید مهمان آمده. یک ندا آید برای مؤمنان، مژده بخشش ز سوی آسمان. روزداران آمده عید سعید، آن که باشد بر دل مؤمن نوید مبارک. روز ایثار است و روز تهنیت، روز تبریک است و روز تسلیت. تسلیت بر روز خاران می شود، تهنیت بر روز داران می شود. عید فطر آغاز فصل بندگیست، تا بشه فضل خدا بر زندگیست. ای که هستی طالب احسان رب، باز آ در وادی رضوان رب، باز آ در وادی رضوان رب. عید مبارک.